расман муҳориба дар вазни миёна байни чемпиони пешинаи UFC Люк Рокхолл бо рекорди 16.5 ва топови ҷангвари UFC Пауло Коста бо рекорди 13.2 рӯзи 3 июл дар турнири UFC 277. ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night имшаба баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни ним вазнини UFC Ян Блахович ва Александр Ракич вохоҳанд хӯрд. турнир имшаб, яъне шаби 14 ба 15 май аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе. пахши мустақими муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеканали Матч ТВ тамошо карда метонед ва ҳамчунин ссилкаи пахши мустақими ин турнирро мо дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем ва шумо метонед даромада тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ва боз мо муҳорибаҳои асосии ин турнирро баъди турнир дар телеграм канали худ мегузорем ва шахсоне ки пахши мустақимро тамошо карда наметонанд, метонанд рӯзона дар телеграм канали мо тамошо кунанд. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Тони Элкокой Фергюсон ба мухлисони худ муроҷиат карда оиди мағлубияти худ дар муҳориба зидди Майкл Чендлер фикрҳояшро баён кард. рӯзҳои истироҳатии гузашта ман дар қафас зарбаи сахт ба манаҳи худ сар додам. ин зарба маро якчанд муддат беҳуш кард. хеле тарсовар буд, чунки ман дар ёд надоштам ки дар аввали дуюм раунд ва ҳамон лаҳза чӣ кор рух дод. вақте ки ман ба назди табибон рафтам, ман ҳар рӯз миннатдории худро ба худованд мерасонам ки ман ба ҳуш омада тавонистам. ман намехостам ки шуморо тарсонам. ман бояд ки дигар гуна рафтор мекардам. масалан бо дастонам чеҳраамро маҳкам карда сарамро ба поён мефаровардам. дар ин мағлубият худи ман гунаҳгорам. эҳтироми ман ба Чендлер ин ғалабаи дурахшон буд. ман бояд ки дар бисёр чизҳо кор кунам ва ман оҳиста оҳиста ба сӯи ҳадафи худ мерам, навиштааст Фергюсон. дӯстон, ба фикри шумо Тони Фергюсон шанс дорад ки боз ба болои рейтинги вазни сабук барояд ё ин ки ҷангварони ҷавон ба ӯ шансро намедиҳанд? чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский оиди сеюм муҳориба зидди чемпиони пешина Макс Холлоуэй фикрҳои худро баён кард. агар ки ман бори сеюм Макс Холлоуэйро дар қуллаи баландии карьера шикаст диҳам, пас чӣ гуна ман наметонам ки бузургтарин ҷангвари вазни ним сабук дар ҳама замон шавам? медонед ин муҳориба чӣ хубӣ дорад? баъди ин муҳориба ҳамаи шумо мегӯянд ки ман бузургтарин ҷангвари вазни ним сабук дар таърихам ва бояд ки якум рақами рейтинги паунд-фур-паунд бошам. ба ғалабаҳои охирони Макс Холлоуэй назар кунед. одамо гуфта наметонанд ки ӯ ба поён рафта истодааст. ин чизҳо беақлӣ аст. барои ҳамин касе ки ҳоло ҳамаро беҳтарин намешуморад, пас баъди ин ғалаба онҳо фикрҳои худро тағйир мекунанд, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуэй ва Александр Волкановский аллакай 2 маротиба вохӯрданд ва 2 маротиба дар муҳорибаҳои наздик бо қарори доваро Александр Волкановский ғалаба ба даст оварда буд. акнун онҳо рӯзи 3 июл дар турнири UFC 276 сеюм муҳорибаи худро мегузаронанд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера гуфт ки оё ӯ худро бузургтарин ҷангвари вазни сабук мешуморад ё не. бонусҳо ва ғалабаҳои ман бо тариқи усул ва ғалабаҳои фаврии ман аллакай аз ҳама зиёд дар таърихи UFC аст. боз чӣ? ман рекордҳоро гузашта истодам ва ҳамаи ин чизҳо факт аст ва воқеият доранд. ман ба ин номзад наздик шуда истодам. яке аз ҷангварони беҳтарини вазни сабук дар ҳама замон шуда истодам. фикр намекунам ки ҳозир ман чунин ҷангварам, аммо ман қадам ба қадам ба ин ҳадаф наздик шуда истодам. ман набояд ки худро дар осмон бинам, бояд ки хоксор монам. бигзор ки худи одамо интихоб кунанд. худи шумо чӣ фикр доред?
оё ман бузургтарин ҷангвари вазни сабук дар ҳама замон ҳастам ё не? Ин саволи хуб аст. Ман 32 солаям ва ман дар ғалабаҳо бо тариқи усул, дар бонусҳо ва боз дар дигар чизҳо рекорд мондагиям, ки ман бояд навиштани онҳоро оғоз кунам, то ин ки фаромӯш накунам. 11 ғалабаи пайдарҳам, ки танҳо яктае аз онҳо то қарори доваро рафтааст ва ман таърих эҷод карданро идома медиҳам. Ягон кас камарбандро аз ман гирифтагӣ нест. Ман вазни даркориро кардам, ман ҳамеша вазни даркориро мекунам. Тарозу вайрон буд, аммо ман нишон додам ки чемпион кист. чемпион ном дорад, номи чемпион Чарлз Оливера, гуфтааст Оливера. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Чарлз Оливера рекордҳое дорад ки дар UFC ягон кас чунин рекордҳоро надорад ва боз ӯ дар муҳориба камарбандашро аз даст додагӣ нест. ва ман фикр мекунам ки агар ӯ Ислам Махачевро шикаст дода тавонад, пас аниқ беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҳама замон хоҳад шуд. Ба фикри шумо дӯстон, Чарлз Оливера Ислам Махачевро шикаст дода метавонад ё не? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.